ассалому алайкум тамошобинони азиз, бинандагони муҳтарам, барномаи навбатии адаби мусиқӣ маданӣ маърифии шоми Самарқандро оғоз мекунем. мо ба хонадони Ситора Бобокалонова омада меҳмон шудем. мехоҳем каме ҳам дар бораи ҳаёт, фаъолияти ана ҳамин духтараки олиҷаноб бо шумо ҳамсӯҳбат шавем. ассалому алайкум Ситора бону, монда набошед, чӣ кор мекунед? Ташаккур. Ман ҳозир ҳавли рефсем, хонаи корашакайсем. Баъд аз ин ҳавли рефтан шудам, баъд салат тайёр мекунам. бисёр хуб, биёед мо онро мебинем. ҳамин тариқ қаҳрамони лавҳаи мо Ситора бону Бобокалонова барои аҳли оила, наздикон, пайвандони устозаш паҳлавон Очилбояка Ламидов таому хӯришҳои болаззатро тайёр карда аз муваффақиятҳояш суҳбат дорад. аз синни 8 солагӣ дар мактаби миёнаи рақами 1 ҷониби Даҳбеди Самарқанд машқҳоро аз рӯи карате оғоз намуда, оҳиста оҳиста аз зинаи муваффақиятҳо боло рафт. ин духтараки нозук аслан бо намуди ҷанги якка ба яккаи пенчаксилат пайваста машқ карда, соли 2010 дар чемпионати кушоди Самарқанд ба гирифтани ҷои якум сазовор гаштааст. баъд аз он дар мусобиқаҳои чемпионати ҷаҳоние ки дар давлати Украина баргузор мегардад иштирок карда, боз ҳам ҷои якумро ишғол мекунад. ӯ имрӯз аз дараҷаи устоди варзиш мастер спорта то дараҷаи устоди варзиши байналхалқӣ расидааст. Ситорабону Бобокалонова муваффақиятҳои худро муваффақияти мураббиёни худ медонад. ҳамин тавр ӯ соли 2014 бо сарпарастии тренер мураббӣ Азиз Ҷурабоев дар чемпионати Осиё ки дар мамлакати Малайзия шуда буд, иштирок карда ба гирифтани ҷои дуюм сазовор гашт. Азиз Ҷурабоев мураббии ҷамоаи яккачини бозиҳои Осиё мебошад. боз як устоди Ситорабону, устоди спорт Асламхон Музаффаров мебошанд. инҳо ҳамеша кӯшиш доранд ки дар мусобиқаҳо шогирдашон Ситорабону дастболо шавад. барои ин онҳо ҳамеша якҷоя меҳнат доранд. модари матнъиродаи Ситорабону Дилбар Бобокалонова ҳини суҳбат мегӯянд ки хуб мешуд агар дар баробари Ситорабону ва шогирдони ӯ дигар духтаракон ва ҷавонону наврасон бо варзиш шуғл варзанд. ҳозиранги вақт ба духтарам Самарқанд туманашба гурӯҳи спорт шудагӣ, ман мехоҳам ки ҳамин қишлуға духтарошан омада ҳамин ҷалб шаванд. ҳозиранги вақт ба 40 та духтарама шогирдош ҳаст. ҳамина эътибор дута ҳозир O'zbekiston чемпиона шудаги духтарчо ҳаст. ман фахр мекунам ки ҳамин хеле духтаро мӯл шавад. ман ҳамин фахр мекунам ки духтарам мана ҷаҳон чемпиона шуд. O'zbekiston ма байроғаша 2010 сол сар карда бардошта омад. мана наздики ба ҷаҳон чемпионаташ барафта, Осиё чемпионаташ барафта якум сеюм ҷои гифта омад. ман моам ба спонсори кардаги тоғоҷонош ба шаҳр ҳокимияташ ба маҳаллем ба раҳмато мегӯм. яке аз шогирдони Ситорабону Дилшодҷон Очилов ҳам мана имрӯз ба хонадони бибиҷонаш омадааст ва бибиҷонаш аз ғолибиятҳои ӯ хеле ҳам фахр мекунанд. ман фахр мекунам ки навераам Очилов Дилшодҷон мехоҳам ки чемпион шавад. мисли ба бобояш Ламидов Очилбой чемпион шаваду байроқи Ӯзбекистона баланд бардорад. Ситорабону ин баяш устодаш Бобокалонова Ситорабону бай шавад, чемпион шавад. кани муваффақиятҳоро бинем, чӣ қадар медалҳои бисёр дорад Дилшодҷон. дар кадом мусобиқаҳоро гирифтед? мана ин мусобиқаи аз дар куҷоин? ин Тошкент ба ман ҷои якумро ба Тошкент гирифтам. унҷа чӣ хел мусобиқа шуд? муайтай тура шуд. якум ҷоро гирифтам ман. аз ин хеле хурсандам. ман мехоҳам чемпион шавам. ҳамин гуна чемпионҳои бисёр олиҷанобро тарбият карда истодааст Ситорабону. модаркалони шогирди қаҳрамони лавҳаи мо Теймур Маҳмудов ҳам ба суҳбат ҳамраҳ шуда мегӯяд ки бигзор авлоди солими варзишгар бисёртар шавад. набераи ман чандин сол ҳаст ки дар ҳамин намуди варзиш иштирок мекунад. дар мусобиқаҳои ноҳиявӣ вилоятӣ рафта ҷойҳои намоёнро ишғол карда омада истодааст. албатта ин меҳнати пуршарафи мураббиён устозон аст ки Ситораҷон ба ин роҳбарӣ мекунад. ман аз Ситораҷон хеле миннатдор ҳастам.
ва мехоҳам ки дар оянда боз ҳам ба ҷабҳаҳои ва баландтарини муваффақият расад. ситорабона шогирдони худро дар баландии кӯҳсор машқ мекунонад. мегӯяд ки чунин машқҳо дар кушодтар кардани роҳи нафас, пурзуртар шудан, тезтар давидану серҳаракат будан аҳамияти калон дорад. агар бачаҳои хурдсолтар бо 2 килограмм бардоштани вазн сангҳо ба боло бароянд, бачаҳову духтаракони наврас то 5 килои вазнро бардошта ба баландӣ мебароянд. бо ин бошад ситорабонӣ кӯшиш мекунад ки шогирдонаш пурқувваттар, чусту чолок бошанд. мусобиқаҳо буромадаем, види тайбокс ки иштирок мекунем. ман дар банк коллеж мехонам, дуюм курс. мана мусобиқа буромада якумҷо дуюмҷо ҷои аввала гирифтем. тошкент барафтем, ҳамин самарқанд бошдаги ҷо барафтем, қашқадарё ҳам ҷо барафтем. акун якта мақсадам ман чет давлатро буромда ҷои фахрнока гирифтам. ҳангоми машқ кардани ситорабону бобокалонова ба мо гуфтанд ки сабаби дар кӯҳи баланд машқ гузарондан аз он иборат аст ки бачаҳо дар баландӣ дар ҳавои тоза метавонанд бо пурқувваттар шаванд, аз роҳи нафаси онҳо кушода мешавад ва онҳо ҳамеша ҳаракат мекунанд ки дар мусобиқаҳо ҷои аввалро гиранд. масалан нагрузка ба кор кунем агар пака мусобиқа ба ҳалок намушун, бачаҳо тез таслим намушун, ударошон бақувват мешуд, удар намгурзонад худошон, зарбаҳошон бақувват мешуд, зарба намгурзонад худошон ба барем тоза ҳаво батри машғулота мгурзонед. фариза ҳусниддинова ҳам дар мусобиқаҳои зиёде ки дар Тошканду Бухорову дигар ҳудудҳои ҷумҳурии Ӯзбекистон шуд ғолиб гаштаанд. ин сару либосе ки ҳозир шумо пӯшидед чӣ маъно дорад, чӣ ҳастед? ин сару либос дар пенчак слад духтаро дар показательниё нишон медиҳанд, ҳамин форма мепӯшанд. шумо чанд вақт шуд ки бо ҳамин намуди варзиш шуғул доред? манам бисёр мусобиқаҳоба рафта, якум ҷойро гирифта, мисли ҳамин кас мехоҳам ки чемпиони ҷаҳон шавам. барои ин бисёртар машқ ва машқ кардан дар кор. ҳамин тавр фариза ҳусниддинова баъди дарсҳои асосӣ дар мактаб бо ҷамоаи варзишгарон ҳамеша машқ мекунад. оянда ният дорад ки дар мусобиқаҳои варзишӣ, ҷанги якка ба яккаи намуди пенчак силат дар майдонҳои калони дунёвӣ иштирок карда ба гирифтани номи чемпиони ҷаҳонӣ сазовор шавад. мусобиқаҳо вай рафта иштирок карда якум дуюм сеюм гирифта омадам. оянда ба вай мехоҳам ки ранги устозамон машҳур шавам. баъд аз ин машқҳо бачаҳо роҳ сӯи толори варзишии мактаби деҳаро пеш гирифтанд, то он ҷо машқҳои асосиро идома диҳанд. ситорабону кӯшиш мекард ки назди ҳар як наврас рафта нуқта ба нуқта чӣ гуна бо рақиб ба мусобиқа баромадан, рафторҳои ғалатро пешгирӣ кардан ва ислоҳ намудан, ба чашми рақиб рост нигоҳ карда зарбаи омада истодаро муайян кардан ва дигар ҳолатҳоро пурра омӯзонад. дар навбати худ шогирдон кӯшиш доштанд ки ҳар як гуфтаи устодро ба гӯш гирифта такрор намоянд.
бинои наве ки ҳоло шумо дида истодаед тамошобинони азиз, соли 2012 дар паҳлӯи бинои кӯҳнаи мактаби рақами 18 деҳа сохта шуд ва дар он ҷо толори калони варзишӣ ҳам бунёд гардид ки истифода аз ҳамин имкониятҳое ки барои ҷавонон ва наврасон дода шуда истодааст. Ман имрӯз Ситора Бону дар он ҷо як сексияи калони варзиширо ташкил намуданд ки бачакони зиёд омода шуғл меварзанд. Чанд нафар бачаҳо буд дар оғоз? дар аввал 10 нафари шогирдон буд. имрӯз ба омдан бад 42 50 ба наздик шогирдон аст. дани 50 шогирдон 15 чемпиони Ӯзбекистон, чемпиони обласо шуда буромад. Кадом намуди спорт варзиш буд? 5 муайтай спорташ ба, мондагӣ 10 пенчак силат спорташ ба чемпион шудагӣ. 5 муайтай чемпионаташ Ӯзбекистон чемпионаташ ба якум дуюм ҷои ориноя гифтагӣ месоя гифтагӣ ҷоя. Пенчак силат ба Ӯзбекистон чемпионош фақат якум ҷоя гифтагӣ Ӯзбекистон чемпионат ба республика чемпионатош ба дуюм ҷоя гифтагӣ. Давронов Ҷонибек муайтай боюча Ӯзбекистон чемпионаш шуд, дуюм места гифтагӣ, дуюм ҷоя. Очилов Дилшод Ӯзбекистон чемпионати пенчак силат ба якум ҷоя гифт. Маҳмудов Тимурҷон республика турнир ба якум ҷоя гифт. Ҳусниддинова Фариза муайтай пенчак силат ба якум ҷоя гифт омайсаст. Давронова Дамира, Бустонов Назарбекно пенчак силат ки муайтай спорташ ба якум ҷоя, дуюм ҷоя гифт омайсаст. Мактаби 18 спортзалаш ба барои машқ кардан футбол ба баскетбол ба волейбол ба ҳама шароит карда додагӣ. дар рафти машқҳо мегӯяд Ситора Бону, агар шогирдон ҳамаи ҳолатҳои машқро пурра аз худ карда бошанд, дар ҳамон вақт бо он наврас ҷиддӣ ба мусобиқа мебарояд. дар навбати худ устодони мактаби деҳа кӯшиш доранд ки Ситора Бону Бобо Калоноваро дастгирӣ карда ҳамаҷониба дар иштирок дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявию байналхалқӣ ёрии моддӣ ва маънавӣ расонанд. деҳаи оҳалик аз азал бо устозҳои бузург дар соҳаи варзишгарӣ дар тамоми ҷумҳурии Ӯзбекистон, дар Самарқанд ном баровардагӣ маҳаллаҳо мебошад. ман аз ҳамин фурсат истифода бурда имрӯз дар деҳаи оҳалик якчанд соҳаҳои спорти ҷавононро ташкил кардагӣ ҳастем. аз он ҷумла барои мана ҳамин камолот ба расидан хизматҳои устозҳои бузург, гӯштингиҳои машҳури оҳалик ки дар тамоми Ӯзбекистон ва Самарқанд ном бароварда буданд, Мухиддинов Азимакан, Шодравон Очилбоякам Ламидов, устози бузурге ки дар соҳаи волейбол якчанд солҳо ҷамоаи яккачини Ӯзбекистон ба ҳамчун капитан команда иштирок кардагӣ буданд. Чемпиони ҷаҳон Бозоракам Зубайдуллоевро ба хотир биёрем. агар ин дарси устозон барои имрӯза шогирдҳо ниҳоят муфид аст. имрӯз дар мактаби 18 бо ташаббуси маҳалла, бо ташаббуси мактаб ва бо ташаббуси хоҳари азизамон варзишгари машҳури оҳалик Ситора Бону Бобо Калонова як кружоки ниҳоят зебо ташкил карда шудагааст ки фарзандони ҳамин қишлоқ вақтҳои холигии худро дар ҳамин кружокҳо банд карда истода номи оҳалик, номи Самарқандамонро ба миқёси республика, ба миқёси дигар вилоятҳо бароварда имрӯз шуғл варзида истодаанд. дар баробари варзиш ман мехоҳам ки толибилмон бо баҳоҳои хубу аъло хонанд, мегӯяд сухани худро давом дода Ситора Бону, чунки хониши аъло, хулқи намунавӣ бачаҳо талабагонро бо масъулият ва боодобтар мегардонад. барои ҳамин якҷоя бо устодони фаннӣ мунтазам дар маслиҳат буда қаҳрамони лавҳаи мо ҳаракат мекунад ки дастпарваронаш ҳам дар хониш ва ҳам дар варзиш пешсаф бошанд.
дар мактаби таҳсили миёнаи умумии рақами 18 деҳа ҳамагӣ 362 нафар хонандаҳо сабақ гирифта дар мактаб 5 намуди сексияҳои варзишӣ мӯътадил фаъолият мебарад. байни сексияҳои волейбол, футбол, давидану ғайраҳо сексияи алоҳидае ки Ситорабону ташкил кардааст ҷои худро дорад. бинандагони муҳтарам, дар ҳамин ҷо барномаи навбатии адаби мусиқи маданӣ маърифии шоми Самарқанд ба поён расид. Албатта ташкил ва бунёд карда шудани ана ҳамин гуна маҷмӯаҳои спортие ки имрӯз масъалаи ҷавонон ба дараҷаи дастурҳо ва фармонҳои давлатӣ ва шахсан президенти давлатамон ба ин чиз аҳамияти калон дода истоданд, бисёр ҳам кори хуб ва қадамест ба пеш дар иҷрои ана ҳамин гуна дастурҳои давлатӣ гӯем саҳв намешавад. Мо умед дорем ки дар оянда дар деҳаҳо, ноҳияҳои вилояти Самарқанд ҳамин гуна гурӯҳҳои варзишӣ бисёр мешаванд ва парчами Ӯзбекистонро дар дунё ҳамин гуна варзишгарон духтарон ба монанди Ситорабону Бобокалонова партафишон мегардонанд ва обрӯ ва нуфузи Ӯзбекистон дар миқёси байналхалқӣ боз ҳам болотар мегардад. Сарбаланду хонаобод бошед, хайр азизон. бале имрӯз дар кишвари маҳбуби мо Ӯзбекистони ҷонаҷон барои хонишу пеш бурдани фаъолияти меҳнатӣ, шуғл варзидан бо намудҳои гуногуни варзиш аз тарафи ҳукумату давлати ҷумҳурии Ӯзбекистон тамоми шароитҳо фароҳам карда шуда, ба ҳар як насли наврас имконияти худнамоиро дар соҳаҳои гуногуни ҳаёт фароҳам карда шудааст. аз ин рӯ минбаъд ҳам умед бар он мепайвандем ки аз чунин деҳаҳои дурдасти шаҳри Самарқанд чемпионҳои дунёвӣ баромада номи ватани азизи мо ҷумҳурии Ӯзбекистонро дар олам боз ҳам шӯҳратёр мегардонанд. барои ин бошад фақат хоҳиш, хониши аъло, азму шуҷоат, ғайрат ва меҳнатдӯстӣ, хулқу одоби намунавӣ лозим аст ки чунин фазилатҳои ҳамидаи инсонӣ қаҳрамони лавҳаи мо Ситорабонуро дорост.